қиёмиддин чақалов ҳунарманди халқии тоҷикистон ҳунарпешаи маъруфи театр ва синамои тоҷик субҳи чорда апрел дар синни ҳафтоду шаш асолам чашм пӯшид сабаби марги ӯ рӯшан нест аслиддин писари қиёмиддин чақалов ба сомонаи пресса тичӣ гуфтаст ки падараш чанде пеш ҷарроҳии рударо паси сар карда буд вале аз саломатияш дигар шикоят надошт аз қиёмиддин чақалзода даҳҳо нақши мондагор дар театру синамо ва даҳ фарзанд боқӣ монд қиёмиддин чақалзода бсташт апрели соли ҳазндч па дар деҳаи қуванди ноҳияи файзобод ба дунё омадааст ва дар мактаби миёнаи рақами яки ноҳияи файзобод таъсил мекард узви маъфили дастаи ҳаваскорони мактаб буд соли ҳазор надҳафтод як ба факултети акторӣ драма ва кинои донишкадаи санъати тоҷикистон шомил шуд ва аз соли ҳазоу нуад афтод па баъди хатми ин донишкада ба театри лоҳутӣ рохат гирифта аз соли ҳаз над афтод пан то поёни умр қариб чшаш сол унарпешаи театри лоҳутӣ буд дар ин муддат дар саҳнаи театри лоҳутӣ бисёр нақшҳои ҷолиб ва хотирмон офаридааст қиёмиддин чақалов дар филмҳо низ нақш офаридааст